ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам назди апаёбида да акция рафтестай духтаро ҳами қадар аз продажои нағз рафтестай. Ҳозир дар рафти навор нишон метиҳам. Касе ки ҷои апаёбидара намедонад духтарако, бозори Корвонай тарафи Тилобозор 13 дарвоза 8 қатор. Бинед ҳам борои новинка овардагиай. Баъд анами кардиганои хушрӯ халатои фасон, куртои фасони распродажа кирта аз 100 сомон сар мешава. Шумо дар давоми навор тамошо кунед. Ҳозир ман ёра якта ба якта бо шумо да нишон метиҳам. Хулоса духтарако, инами королевский велюро нигоҳ кунед. Бисёр рангош тамом шуда буд, размеро тамом шуда буд. Ҳозир омадагиай. Ина касе духтаро намедона касе ҷои апаёбидара, биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 13 дарвоза 8 қатор даян. Рангоира бинен духтаро, чихе рангои хушрӯ доранд. Духтарако, инами чекое ки дида истодаен, ҳамаи ҳамин чекои духтаракое ки дар компанияи Атоми кор мекунанд. Ино пул вложит кардагӣ нестанд. Ино ҳар моҳ харид намекунанд. Духтарако дар 6 моҳ як маротиба ягон маҳсулотша мехарӣ, лекин маҳсулотошон ба дараҷаи олиш, сифатош зурай. Ҳама чи дора ки мода дар корай. Барои чи ойлик мегирӣ? Барои он ки духтаро командаи мустаҳкам бояд кунӣ. Иҷода командада бо шумо да ҷордан мекунанд. Марҳамат, анами хоҳари ма да бинависен. Ман худам шахсан кор мекунам. Ами хоҳари ма да бинависен, кора мефаҳмонад то на чихе осонай. Айзвания намеафтӣ, ҳар моҳ харид намекунӣ, бал намесӯза. Чихеле гуфтам дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, тамом. Иёра бинед, и духтарако дар 2 ҳафта нам хеле ойлико мегиранд. Ҳар 2 ҳафта ойлик доранд. Ина бинен бо гап занен катишон мефаҳмонанд то на. Хуби и харобшавак чой дар чиай ки духтарако ки баъди чоя хӯрдан шумо гаштарака вазне ки партофтагед, гаштарака у вазна намегирен. Чӣ хеле ки медонед баъди диетаҳо агар шумо 5 кило хароб шавен, 10 килои дигар баъд аз чанд вақт гаштарака вазн мегирен. Аммо анами намо чой вазна мутаъдил нигоҳ медора. Наметавонед ки дархост кунен ҳастай. Пушаймон намешавен духтаро, раҳматам меген. ҳамаи ҳамино 350 будан, ҳозир 300 сомон шудагиянд. Украшение ира бинен, ҳамаш санги Сваровски. Марҳамат, метавонед ки омада ай пеш бинен духтаро, пушен. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Материалаш беҳад материали нағзай. Баъд аз ин духтарако вайшам нишон метиҳам. Аз ин бамбукишам ҳастай, бамбукиш арзонай. Мана ино боша велюри 350 сум буд. Барои шумо 300 сомон кардагиян апаёбида. Ранга бинен чихе рангакои фасон. Мана инчунин духтарако, инаи моделам ҳастай. Ин моделам нишон тия. Марҳамат. Ина моделаи хушрӯ ҳастай. Аҷоибот. И бо фасонаш дигаxe. Иам королевский велюрай, нархиш 350 буд. Ҳозир 300 сомона, 300 сомон шудагиай. То размери 60 размер доранд духтарако. Биёен ай пеш бо бинен сангои ҳамаш анамхе Сваровски. И расветкора бинен чихе хушрӯвай. Ҳамашон расветкорш фасонай бо қафоша бинен хеле духтагиай ки танг наместа. Вақте мепушӣ хушрӯ ба ҳазурай. Духтуш беҳад фасонай. Хулоса ба духтарако инаи куртои вечерни, двойкои вечерни ҳозир акция рафтестай. То 280 сомона метиҳанд. Пеш 350 сомон буд, ҳозир то 280 пешниҳод кардагиянд. Ина бинен чихе рангакои фасон дора. Пеши апаёбида биён духтаро. Беҳтарин анами куртора барои шумо бо нархи арзон пешниҳод кардестай. Баъд инчунин касоне ки двойка пурсида буден, абаяу курта ҳамаи рангош омадагиай. Ина украшения дор дар 300 сомон шумо дута вай мегирен. Я абаяву я курта мегирен двойка. Курташам абаяшам ҷудогона мепушен тамошобино. Баъдан анаин вай омадагиай новинко. Беҳад куртои бамбукои хушрӯ омадагиай. Озин нишон метиҳем чихе рангакои фасон. И чанд сумай? 200-180 мешавад. Ира бинен. 200-180 сомон да метиҳанд. Материалш бамбукай, духтуш евростил ина духтаро. Марҳамат, метавонен ки омада ай пеши апаёбида ҳами чизора бигирен. Ҳамаш рангошон фасонай, рангои хушрӯ доранд. Ба духчам аҳамият тин чихе хушрӯ духтагиай. Аккуратный. Размерош чихелай? Размерош ай 48 мешавад.
ай 48 то 60 размер дора. Баъд духтаро элон анами намуд новинка Versace новинка омадаги қисми қафошам нигин дора. Аз пешам бинед чихе хушру нигин дора. Расветкош беҳад расветкои фасонай. Нархшон чанда инора? 200 сомонай 180 сомони метиан. Беҳад нархшам нархи хуб. Мана сиёҳуш ҳаст. На аҷоибот ина қисми қафош и талхабаргай диден. Хулоса духтаро новинкои аҷоибот. Ана баъдан двойко касе ки интизори двойка буд духтарако ҳоз двойкора нишон метиҳем. Ҳамаи рангош омадагиай двойкара ино ранг ваёшон размерашон ҳам калонай ҳам бад аҳамиятен қадошон дарозай. Ина расветкои хушрӯи бад қадошон дарозам шида бошад духтаро нархш алли шидагӣ нестай. 200 сомон буд 180 пешниҳод мекунанд. Материалошон хушрӯ якум сорт. Мана ино паделкош нест якум сортои хушрӯшай 180 сомон даш. Мо анами намуд двойкора метонем ки аз ҷоя паёбида харидорӣ кунем. Баъд духтаро куртои лапшаи фасон омадагай ҳози лапшоорам якта ба якта нишон метим бинен. духтаро и лапшоора бинен чихе рангои хушрӯш омадай. қадошон дарози хушрӯ ҳам капишондор омадагай ҳам бекапишон қафасонан материалошон да гап нест духтаро. шута мепӯшен. ина рангора бинен чиқа рангои хушрӯ. инаи рангора духтарои ёш мепурсанд духтаракои ҳозира. ина марама ҷоя паёбидада ҳаст. инаи рангш бо чихе нежнияя. хулоса духтарако и аз ин ҳам капишондор ҳаст ҳам бекапишон. нархш 200-180 метиан. мана сиёҳшам омадагиай электро сиёҳ ҳамаи ранго омадагиян. мана қисми болора бинен ҳам капишондор ҳастай ҳам бекапишон. иҷа дар расветка беҳад бисёрай. бо худтон ки омаден ай пеш мебинен тамошобино махултон мешава ҳатман барое ки борои апаёбида беҳад борои нағзай ҳамаша хучон аз анамин завод кати кор мекунанд. хучон амхе примой аз фабрика заказ мекунанд. хулоса бо омада мебинен муқоиса мекунен баъдан метавонен харидорӣ кунен. ана баъдан духтаро инамиам бори новинкаяй марамат кирта летучи муш духтагиай. мана рангира бинен чихе хушрӯ капишондор мехиш снимать мешава. нархиш чандай? 250 230 метиям. адидас сетта ранги фасон сиё дора талхабарг дора баъд анамхе вайг пудрови. ана тамошобино анаи распродажо мегзарем ба қисми распродажа. ҳами кардиган агар дар хотиртон бошад 400 сомон буд ҳозир бошад акса рафтеста 150 сомон дар ҷои апаёбида беҳад хушрӯ рангшам беҳтарин рангай аз ин ранг намеёбен. дохилша бинен чихе ғавсакай. мана дохилшанам хе ғавси хушрӯай. марҳамат духтаро 150 сомон да чени плия кирта. хулоса кардигани ғавси хушрӯ мегиред. инамиам кардиган 400 сомон буд ҳозир боша 150 сомон дар ҷоя паёбида. марҳамат омада бо якта ба якта бинен. иҷада бом халатои хушрӯ омадагиай. инам иҷада чи халату кардигане мебинен 150 сомони шидагиай. инам 400 сомона буд ҳозир бошад 150 сомон. баъд элон духтарако бо як бори дигар анаи киртоҳо дидед қисми пешиш ба қафош украшения дорад. нархшон 150 сомон бори новинка. марҳамат ҳамаша аз пачкаузи кушодестиян ва барои шумо аксияда мондестиян духтаро. киртош ҳам ҳастай. киртош 100 сомонай. ана халатош кати ваёш боша кардигано боша 150. инаи лапшара дидед инаи рангш аксия рафтестай дар ин ранг. ин рангш 100 сомон. манаи киртоям 100 сомони шидагиай. марҳамат айне киртои вай новинка нишонтиен. ана духтаро 100 сомони инаи кирто. аз замин озимаш мода халача нишон додум. айнош бошад киртоҳош сиё дорад талхабарг дорад. хулоса беҳад рангакои хушрӯ доранд. марҳамат сангошон ҳамаш сангои сваровски. бор беҳад бисёрай духтаро. мисол ҳар якташа нишон дода намешава. навор кӯтоҳ бояд шава. вале шумо метавонед ки аз наздик омада ба ҳазур тамошо кунен. иҷада бисёри бадай распродажа ҳамаш бо нархҳои дастрас духтаро. у двойка чанд смай? 100 сомон шудай двойка диден. чихе хушрӯ. мана халатса бинен
ҳамаш ай пачка кушодастиян. Ана марҳамат ира бинен. Халато ҳам аз тарафи пеша, пешаки ҳами халатам ҳам аз қафош сангча дора, сангчаҳои Сваровски. Ҳозир ман ай пеш ния бор нишон дисем чуна. Ина остинакошона бинед, абайски стилай, ранги фасонои дубайские ки 1000 сомон айн ку духтаро. Ҳаму фасонай фақат ки бори Тошкентай. Барои шумо 150 сомон пешниҳод шудагай. Марамат биёем беҳад нархи хубай барои ин намудо. Ҳозир ма шумода бо кардиганора нишон метим ва бо ҳамин навора баъд ҷамъбаст мекунем духтаро. Ана тамошобино ира бинен манекенда чихе хушруван и ангорко. Ина марҳамат ҳамаи ҳамино 300 сомонӣ шудагиай. Расветкоша бинен чихе расветкои хушрувай. Баъдан бо ҳастай аз ана ин намудо. Ин намудорам ҳозир да манекен ман нишон дода будам да вишилка. Ҳозир манекенда бинен иноям ҳамихе духтаро 200 сомон шудагиай. Беҳтарин нарх бархидни вилвет аҷоибот фасон. Айёш боша ангорка 300 сомон. Ишам беҳтарин вариант. Яна двойкора я бор дига бинен расветкоша. Двойко 180 сомони ҳамроҳи брюкошон. Хулоса биёен ҷоя паёбида беҳтарин анамхе киртав кардиган пайдо мекунен бо нархи арзон. Ана боз як хушхабари дигар барои подписчикони канали мо аз ҷониби апаёбида. Духтарако, анами бархидни вилвето 280 будан, ҳозир барои шумо 200 сомон да пешниҳод кардагиян. ира бинен и бархидни вилвет кардиганои фасон ҳичи намеша. Ҳозир ман шумода ҳамаи рангоша нишон метиҳам. 200 сомон да пешниҳод кардагиян. Диден? Мана 200 сомони каддо меша ки мегирен 200 сомони шудагиян кардиганои фасон. Размеро то размери 58 60 ҳаст. ба ҳазур омада метавонен тамошо кунен, бинен чихе рангошон хушрувай. Баъд бо як элони дига духтаро ана ин ваё бошад 350 сомон будан, ҳозир 300 сомон шудагиян ангорко. 330 350 буд, ҳозир бошад 300 сомон. бинен чихе рангои хушрӯ доранд. То 58 размер ҳастай духтаро. Беҳад рангои фасон омадагия. Ёшам нишон дисен. Мана рангошта гап нест. Биёен ина хичом пуштагиян чихе хушрӯ метова. ҳозир ҳама аз ами кардигано гирифтестай. Материалшон беҳад хушрӯвай, мехошонам нағзакакай. Шушта мепушен духтаро. И вай ангурка ич намешава. Материали ангурка беҳтарин материалай. Хулоса духтаро омада бо аз пеш бинен ина гила бинен бо гили новинка. Чихе хушрӯа гил. ҳам капшондор ҳастай, ҳам варадникдор духтаро. Ино баъзеёш капшон доранд, баъзеёш ҳам хе варадникай тамом. Мехошон ҷидо мешава. Ба ҳазур омада метавонен ки бо айпеш дида интихоб кунен. Духтаро ина ранго кардиган ҷада бисёрай, бор бисёрай. Биёен ҷоя паёбида духтарако боварӣ дорум ки борошон маҳқултон мешава. Беҳтарин борора шумода тез распродажа карда пешниҳод мекунанд. баъд новинкаошонам новинкаҳои аҷоибот хушрӯвай. боқӣ саломат бошен духтаро то наворҳои оянда. Хайр.